Ай қалъаи Сурх, ҷамоати қалъаи Сурх вақти овардаган инҷа қалъа мегуфтан, ҳаминҷа мешим расохи пешвақт ҳаминҷа. Ай агар ай адреси пурсӣ то ай худи Ниёзбегиюн исбте ина хостора як ҷамоата, ҷамоати калонтарини ҳамин район ай. Заминдорам ҳамин ҷамоати мо ҳай, меҳнатиам ҳамин ҷамоати мо ҳай, ҳамаи маҳсулот дар район ҳамин ҷамоати мо ҳай. Нуробода бирай на ҳамин рӯзи ҷумъа бира, ҳамаи маҳсулот аз ҷамоати мо ҳай. Хай камтар чиай? Дамо моҳи июли август гарм мешавад, хай ки бо чӣ менем? Яме мегзарану ямо нимбо гарме на, дигаршам ҳаво салқиник шувай худ. Ҳавои форам. Худ зимистон дамо мисол гап дар Россия давомдорай хунукай. Неки инҷа бисёр ҳабода ҳаво хубай. Ина мевау, чевау, лавзадагӣ ҳама ина. Ҳоли ман дар хонаам хай худ дида чиай. Хай участка калон дорум, хай дарахт дорум. Худа мебарам, дил мешкоям, мефурам ки инҷа тамошо кунам. Ҳамин деҳа, ҳамин ҳамин ҳозир ҳамин ҷо ҳамаш ҳамита хок шуда диҳ кан, ҳамин ҷа ҳамаш хоки сирхай санга. Ҳамин мара, ҳамин ҳамин махсус ҳамин деҳаи мо дар ҷамоат дар давра совхозиам ҳамин та пешқадам буд дар ҳамин киштукор. Дар ҳамин киштукор пешқадам буданд. Ҳамин қариб 1000 тонна ҷаҳварӣ медод ҳамин бригадаи мо, ин қишлоқи мо. Ана ина ҳозир ин яхка ки ҳамин замин бовар кунӣ санги холиай. Лекин ин мардако меҳнат карда дар ҳамира булдозерро овард, даштиш кард, скватро овард, ҳама ҳамира кан сангша бур кард, бур рехт. Ана баъд ай ӯ ина скватр овард, ҷои ҳар ниҳола кан набошаем. Замин як замини санга, ягон хок нест дар инҷа. Аслан минтақаи аграрӣ аст ва асос картошкапарварӣ аст. Деҳқонои мо аксарият хоҷагиҳои деҳқонӣ ба соҳаи картошкапарварӣ майл доранд, даромади хубам доранд. Ҳозир ба хотири оне ки мо аз баъзе ҷамоатҳо тухми картошка ки вақте тухмипарвар дар ноҳия агар хато накунам 4 хоҷагӣ тухмипарварӣ то ба ҳозир ҳасти фаъолият доранд. Тухмҳои хушсифати маҳалли худмо аз ҳисоби картошка вай карда тухмӣ гирифта картошка шинонистодем. Ҳамин як 60-70 сотик замин дорем, боғ, боғ дорем мақсад. Ниҳолҳои себ, нокай, гелосай, зардолу. Хай баъд дар байни ин боғ бо агарот менем, мисол картошка мекунем, голубик, помидор, бодринг. Дар болоҳоро ҳам оли мақсад картошка кардагием. Унҷо дертар мақсад вай мешаванд. Ростиш парвариш ҳисоби аз нишондодое ки хоҷагиҳои деҳқонӣ нишона додану солу ахборот пешниҳод карданд ҳисоби оморӣ, аз ҳисоби боду ҳаво боришот аввал камтарак буд. Деҳқонои мо хушбахтона кишти картошкаро ба маром идома доданд. Дар охир дар баъзе минтақаҳо ки аз ҳисоби оби барои картошка вай кардан танқисӣ мекашиданд, боришот хуб шид. Нашъи навои картошкаам ҳозир бисёр хуб дар ноҳия рафта истодааст. Картошка бисёр хуб мешавад. Аки мисол дар ин замино нев, ина дар роҳи ҳавлӣ ягу ҷой мехоҳед кагем, ана дар пишта баъд мекорем бисёртар. Боғдорӣ ҳам яке аз соҳаҳои даромадноки хоҷагии қишлоқ аст, ин ба шумор меравад. Масъалаи боғдорӣ ростӣ то ба ҳамин солҳои наздик дар баъзе минтақаҳои ноҳияи Рашт Мисол, боғот намедонам аз кадом ҳисоб, аз ҳисоби надонистану машварат накардани хоҷагиҳо мумкин бошад, ки солбар мегӯем мо, як сол дар бар мезанад, дигар сол. Ана хушбахтона ҳозир олимо ҳисоби соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия семинар машваратҳо гузаронда истодианд бобати боғдорӣ. Ҳозир беҳад хуб шидааст. Инам яке аз монанди картошка даромади софи умуман мардуми водии Рашт ин ҳисоби хоҷагии қишлоқ аст, картошкапарварӣ аст, боғдорӣ аст, занбури асалпарварӣ аст. Боғои дар инҷа меша, ҳозир иса то 6 гектар, 7 гектар боғ иса. Боғои хушрӯам. Фақат ин ҳамин меҳнатш ки надигаҳ кун. Хай, ҳама меваро дорем. Зардолу, севу, нок, гилосу, чи оличаву, ин чи чӣ мегӯянд, ҳирмову. Акшӯ мегирам, ки аввал хиёл мекунем, дами ватаномо намешавад, ки баъдеш нундем, шидааст. Оита дарахте будааст, ки зуд да бар медуромадааст. Тила ҳам мекоридан. Хеле давраи совхозӣ қад чорво дар ҳамин ҷа буд, дар ҳамин ҷамоати Қалъаи Сурх 40 000 буд. Ҳозир ҳамин мардум ина тову парара бин, беҳад боғои хушрӯ. Севора дигар кун, андак паси севора биё, ҳавасат мена, бовар кунед, беҳад сево хуб мешавад. Марҳила ба марҳила ҳозир то моҳҳои мумкин июла зардолуи пешпазак мегӯем. И зардолуи пешпазак пешмаҳал мисол дар мо набуд, аз даври ҳамин шукронаки истиқлолият аст, мисол вай кардем дар даврони истиқлолият. Баъд мо боғҳои интенсивӣ бисёр истеҳсол кардем, дар ноҳия ташкил кардем. Аз ҳамин ҳисоб баъд баъд зардолуи ана пешпазак пайдо шуд. Ана монанди мисол ина глос мегӯем, майский мегӯем, пешпазак, мо аслан пешпазак мегӯем. Ино аз ҳисоби боғҳои интенсивӣ, ки бисёр шуданд, ташкил кардан, аз ҳамин ҳисоб зардолуам ҳозир хуб аст. Ман порсол ман камтарак ҳайрон шудам, ки аз вилояти Суғд ба ҷамоати деҳоти Қалъанак, ҷамоати деҳоти Ҷафр аз вилояти Суғд харидорӣ омаданд зардолуро. Мо дорем, ки марҳила ба марҳила, мисол, аз моҳи июл сар карда пешпазак то моҳи сентябра ин идома меёбад зардолуро пухтанаш. Ба ҳамин хотир омада мо харидорӣ карданд. Шафтолу ҳам ҳамин хеле як намудаш ина мепаза, намудаш ҳоли бо вақти моҳи сентябра мепаза. Шафтолуи аслии мо ҳамун се намуд буд, ба моҳи сентябра мепаза. Албатта, ин меваги ҳамаш барои организм, барои бақувват кардани ҳамин мардум. Ҳамин мардуми водӣ ҳамин пеш вақт ҳамин туту гилосу ҳамира бисёр мехӯрданд. Аки ҳозир шигир итаам аз магазино пуранд. Мо майда будем, и қанди қанфид набуд. Ҳамин меваи зандолу мехӯрдӣ, меваи гилос мехӯрдӣ, ҳамин хеле мехӯрдӣ то қоқ шидаги ҳамо. Аммо бисёр ҳами Тоҷикистонро дӯст медорам. Хай, табиаташ маъқул, одамо меҳмоннавозаху, хай, беҳад одамои хубанд. Ина ман рафтам Россия, хуна духтарам, ба худом розӣ кашидам, ба худо, ки як сол 2 моҳ истодам. Тоҷикистонро беҳад ёд кардам, ба худо, тоҷикораву. ҳамсояҳо мо хай муносибатҳомо бисёр хубанд, созанд ба ҳамсояҳо, ба хештавор. Ин хамире ҳаст, ки тез тайёр мешавад. Баъд мардуми мо ҳамира хасфатир мегӯянд. Хамири тез тайёр ҳастай. Дар дарунаш рӯған мекунем, ширш менем, тухмш менем. Ин барои тайёр кардани қуртоб ҳастай. Барои ҳамин бо хурӯшое, ки дар дохилша бо камтарак зоита менем. Ҳамаи кора ки тунистӣ, пешхурди зиндагӣ намехӯрӣ. Имрӯз дар ноҳияи Рашти мо бисёр занҳо ба ҳунарҳои мардумӣ, ба хӯрокҳои миллӣ, ба нонҳои миллӣ бисёртар шавқ рағбат доранд. Аз ҷумла нонҳои раштӣ, ки ҳаҷмашон 1 метр аст, бисёр дар як сатҳи хуб омода мекунанд ва шакаробу қуртобу ва қоқфатирову ҳамин чизошон машҳуранд, ки дар ҳама чорабиниҳои ҷумҳурӣ, берун аз ҷумҳуриам бонувони мо фаъолона иштирок мекунанд ва ҷоҳои намоёнро сазовор мешаванд, ки бисёр дар як сатҳи хуб аст ҳамин нонҳои миллии ноҳияи Рашт. Ин рафидаи ман барои маъракаҳо, ина барои ҷашнҳо бисёртар дар ҳамин нон мепазам. Дар ҳамаи озмун иштирок мекунам. 3 бор ши мерам дар шаҳри Душанбе, дар озмунҳо якум ҷоро мегирам. Ҳамаи корро ёд гирифтам. Нонбандирам, ширараву қирто, ҳамаи авқатҳои миллира, хайку чира. Аввал намедониста, баъд ҳамуштуманам ёдам дод, нон бастам, бо мардакам дар сухон я нони ягонара мешнохт, ки нони мо нест. Ман худо ки хидмат таъриф намедам, ки аму табад. Духтаром не ки ҳамин ҳунара доранд. Ҳунари гирдачабандӣ, чапотибандӣ, бо ҳол як хамир дорум, хасфатир мегем. Мо ҳамин хасфатиро мо 3 намуд мепазем. Ҳам хасфатири тиракӣ мепазем, ба чормағз мепазем, хасфатири қурутоб менем, ай шакаро менем, 4 намуд хасфатир дорем. Агар не, ҳамаи минтақаҳо нона пухта метавонанд, аммо нони минтақаи Рашт мега бисёр маззаш дигар ҳастай. Барои ҳамин бисёртар ман дар озмунҳо иштирок мекунем. Барои ҳамин бисёр мардум меоянд, ки ай нони минтақаи Рашт моро битие, ки нонои минтақаи Рашт бо мазза ноношу дигар ҳастанд. Фахр менам барои номи минтақаи Рашта мегиранд, мегӯянд, ки занои бонувони ҳунарманд дорам минтақаи Рашт. Барои ҳамин ман бисёр фахр мекунам, ки номи моро дар тамоми ҷо мегиранд. Агар нон ки пухтан, бе шакароб намешавад, бе қуртоб намешавад, ки нони гарм ки ҳаст, боз лаззаташ дигарай. Ҳатман нон ки тайёр кардан, ҳатман бе шакароб, бе қуртоб ё бе фатирмаска намешавад, барое ки лаззати нони гарм дигарай. Хӯрокҳои миллии тоҷикӣ худмо вақте ки дар дегдон ки нун ки бастем, нуни ҷӯш мебандем, баъди бастани нун шакаровай, қиртовай, ина фатирмаскаҳай, не и рӯған, аками рӯған ки дора, баъд барои ҳамон хотири рӯғанаш ба харбуза ё ки ба ина тарбуз, хай чӣ хеле ки хоҳиши ба ҷирғот, кадми хоҳишиш чӣ хеле ки боша, баъд мея худаш дар чӣ пеш худаш мехӯра, барое ки рӯған дора, каме маска наметавонӣ хӯрда, як хел одам бо наметавона ира хӯрда. Ҷирғот ки боша, бо бисёрта бо ба ҷирғот рай дора. Ба ҷирғот агар бихӯриш, бо маззаш ба ҷирғот бо хубтара. Фатирмаскаи мо тайёр шид, на ба иштиёи том, марҳамат ба сари дастархон. Хеле чихеле ки бибинем, хамир мекунем, Дар даруни хамир тухм менем, рӯған, ҳар чиз ки ба маза биёява. Ина ки раси чира камакак рӯ гирифтааст, чи меканемеш, ина баъд чикор менем? Дар болои мҷи касон тинакш менем. Хуштуманам, ҳамаи кора ман 5 сол Хуштуманам зиндагӣ кардам дар як хона, хай ҳамаи кора ёдам додааст. Аввал ҳами хуштуманам чӣ кардааст, ҳамин мардакам гӯздик наша, гуфта ки гидарча мебандем, чиз гидарчара биёра. Ман ота дар дастом гирифтам, ба пеша бундам, бурдамаш. Ҳами хуштумам хандидан, хандидан ки сис шиданд. Баъд хуштуманам гуфт, ки инам хеда таптап мени, баъд дар болои рафида мемонӣ, баъд меёриш. Хай, ами як кора ами як бор нишон мезодам, дига дубора ами ёдаш мегирифтам. Бисёр наки серзир будам, ҳамаи кора ёд гирифтам. Қадмонам тари ина, хай ман духтардоракам, ами ина ранги тоҷико тӯй кардам, ҷах кардам, қадмол кардам, фатир кардам. Ай хеле хеле ёд гирифтам, кардам. Ина мегирем, даида чӣ кунем? Инча медозимш. Калама қадмоли мо тайёр шудааст. Ина расми хуби тоҷиконро гум макун. Ай нишонаҳош хеле нишонаи хубе, ки имсол бояд ки шавад, ҳамин нишонаҳои хуб дорад. Ҳамун 26 сол пеш аз чанд қутӣ оғоз карда будед, имрӯз чӣ қадар доред шумо? Мана ҳамин сабаби занбур карданам як чӣ шид. Ман рафтам, як асал харидам, яктам як асал харидам, ба доруги кӯдаки майдаак доштам, хаем кас чӣ овардам, асал ба шавқ завқ харидам, ки доругӣ, барои доругӣ додем, хай хӯрдем худмон, амо додем хӯрдан, чӣ кардам, мондам як ҳафта, баъд мегирем ҳамо асала, нигоҳ менам, чизе буд ки тириш шида, дига хӯрдаш нашид. Баъд ҳамун ният кардам, ҳашта яшиқ доштем, ин яшиқҳои на ҳамун сол ҳаракат кам, ҷамъ кам, сой хуб шид, ҷамъ кам, ҳамун сум шав, бо ай соли дига боз оидш кам ба ҳамчи хидаш ай ҳамун қад чӣ кардам, ҷамъ кам, худоро шукр, ин ҳозир хай 80-90 зоид ай чиш. 90 оила. Баъд аз таҷрибае, ки дар ин 26 сол андухтед, барои чӣ масалан тириш мешудааст ҳамо асал, гуфтед тириш шудааст? Сабаби ҳами тириш шидан, чӣ карданаш ҳамое ки асал ки тириш шава, чӣ шава, ҳам барвақта норасид мегири асал. Асал занбур гирифтааст, овардааст ҳаминҷа, чӣ кардан, ва бояд тайёр кардан дар кор, чанд тайёр кардан дар кор, чӣ кардан дар кор, саросима мешанам, ҳай омадааст, гуфта метавон мегиран, норасид, баъд асал тириш шиданаш мумкин ай. Вақте ки расидагӣ аст, тайёр аст барои гирифтан, ба фикрам, 10 солаҳо мемонад. И асал чанде ки бо босам хуб мешавад. Зиёдтар мешавад. Фақат ки дар ҳамин бочкаҳо ё пластмассӣ ҳаста, ку дар ҳамун бисёр маҳн кардаш намешавад, барое ки ҳамун бӯи ҳамун пластмасса мегира, бӯи асал буша гум мекунад. Ана ҳамунда ва яка чӣ мешавад, аз ҳисоби санитарӣ зарару фоидаша намедонам, ана неки вай мешавад, ҳамун бӯи асала гум мекунад. Чанд бор асал мегиред шумо? Ман ака, рости гап, ман як хидам, як фарзанд дорам, синфи се мехонад, бача, як бача дорам, синфи се мехонад, оли чӣ неста, шакар наметимам. Ман ҳамин замбурро мисол чандеш ки бирам бара чӣ накунам, вай мекунам. Бо мисол ай баҳор мехарам ҳамун замбурро чӣ мекунам. Шакар наметим, як бор асал мегирам, баъд боқимондаи асалша мегирам. Дам захира мемонам барои баҳори замбур. Ҳам ай баҳор кишид, чи вайш мезанам. Рамкаи асал мезанам. Ҳамон қатъи мехраву места. Боришот хуб бошад, алафи табиӣ хуб мисол амал мекунад. Фикр мекунам ки вақте амал кард, сабза ки амалаш хуб бошад, замбур асал, истеҳсоли асалам бояд хуб шавад. Барои ки замбури асал бисёртар ҳисоби ҳамаи маҳсулот ҳисоби алаф мешавад, алафҳои табиӣ. Боришот хуб бошад, алаф хуб мешавад, истеҳсоли асалам ин аниқ аст ки хуб мешавад. Ин ҳамин замбур аками асала ина нав оварда истай. Ҳоли нав ина як ҷоша ина маҳкам карда истай, рис карда иҷашна бача. 15 рӯз дигар вақт ҳаст ба фикрам, а? Я, ҳо, 15 20 рӯз дигар на ҳамин қанда. Баъд мешава ки асала бигирӣ. Ҳоли нав ина овардай. Чӣ шидаста? Ҳамин ҳаво нағз соф боша, чӣ боша, асал хушрӯ омада истай. Нав як ҳам 3 рӯз шид монда, ки саршта ки борунову чӣ ки буд, нашид. Ман инаш боз беҳтар. И ҳавло инҳа. Ин рамкара ҳавло задагия иҷанда. Ин камтар бача задагӣ ва карагия. Дар маҷмӯъ бад нест, а? Бад нест, ки замбур ҳоли нав дар тараққия. Асала оварда ина. Чӣ кара як ҳоли нав овардагӣ, хоб кардагӣ. Ҳозир давраи коркард. Ё, коркард мекуна, вай мекуна. Баъд мисол меёрад мезана аст, маҳкам мекуна. Ин рамкара мо баъд барои бача хоб кардем, асал зада. Асал ки мода, асал зада. Тозакораи тозакора дӯст медора. Ҳамин тозакор ки бошӣ, бовар ки ина меоям яке аз замбур уфта чӣ бад, ин замбурам зот ҳар намуд зот дора. Мисол зоте аста ки ганда ай мегаза, сир мекуна, намемонад омада сир мекуна. Ана як хел намудаш ки ина кор мекунӣ, чӣ мекунӣ, ҳеҷ парво пас намегарда. Вай меша. Мо ҳаракат кардем ки ҳамун зотҳои хуб нафс кунем. Дина ман худам набудам, дар чӣ набудам ки як қаҳр омад, якташ биромад қаҳр чишид. То ман омадам ки писарчам худаш ҷои аллакай формаша пӯшида, гирифта, ҷобаҷо карда. Чӣ гардондӣ? Ҳамкара мегирӣ, дастиш мемонӣ, ҳамун дар чиза шитагӣ боша, метавӣ, дар ҳамун рамка мешина, баъд мегирӣ. Дигар наметарсӣ, а? Ҳозир мо сахт маҳкам кардагӣ худат. Ошнои замбур. Офарин. Дар ҳар як хоҷагӣ, дар ҳар хоҷагӣ не, дар ҳар як деҳа мумкин ки як аз деҳа як 10 то 15 та асалпарварие ки ино дар ноҳияву дар ҷумҳурӣ ино ном доранд, набошад ҳастанд хоҷагие ки то 5-10 оиларо доранд. Ин 5-10 хоҷагиш асалпарварӣ ҳастанд ки ҳам дар ноҳия, ҳам дар миқёси ҷумҳурӣ ино ном доранд. Дар як сатҳи баланд пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як деҳа, ҳар як ҷамоат ман шоҳиди он ҳастам. Дар аз ҳисоби баъзе ҳисоби соҳибкорам ҳастанд, аз ҳисоби аҳолирам ҳаст ки масалан мисол мегирем ҳозир деҳаи Ярдамич муассисаи томактавӣ сохта ба истифода додааст. Ин сохтмонаш идома дорад. Хоб сохтмонҳои ана дар фалаке ҳозир дар ноҳияи Рашт, дар маркази ноҳия меравад, сохтмонҳои дар фалак ҳозир аз 9 этаж то аз 8 то 9 то 12 этаж ҳозир сохтмонҳои идома дорад. Ин ҳозир синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода истодаанд бобати сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолият. Ин нақшачорабинӣ дар ҳар як ҷамоат, дар ҳар як деҳа нақшачорабинӣ кардагӣ додагианд. Ин хеле давлата тенҷише, қӯлам ки шигрона накунем ҳамин давлата. Баъд кай шукрона менем? Бовар кунӣ, як таш ҳамин мисол ина мо ҳозир ҳами деҳа ҳамамо ҳами шукрона менем, ки ҳами хел давлати ченҷи. Давраи союз буд, ина мо Душанбе мерафтем, дигар кор буда, ҳозир мера бидуни ки дар гиҷоҳум. Ҳамо қатенҷ, ҳеҷ давлат, ин хел давлатам шиданаш, хай Худои таоло яке ҳамин хел барои мардими махсус тоҷик ҳамин давлата хел офарид, ки дигар кан ин мард роҳбари мо чикор кайса аст. Бовар ки гиря мерем дар ҳамин кор. Ина ҳозир дар ҷое ки мо қарор дорем, дар ҳамин маҳалла аллакай майдончаи варзиширо сохтанд, мисол ҳозир ба истифода доданд. Дар ҷамъиати деҳоти Қалъанак ҳозир сохтмонаш идома дорад ва майдончаҳои варзӣ, ҳам майдончаи варзӣ идома дорад, ҳам ва мактаби муассисаи томактабӣ дар Қалъаи Сурх ҳам ҳозир идома дорад. Майдончаи варзиширо дар Қалъаи Сурх ҳозир ба истифода доданд. Хоб, майдончаҳои варзишӣ ҳам ҳозир дар онҷа дар мактабо муассисаҳои томактабӣ то ба ҳозир идома доранд. Дар Қалъаи Сурх, ҷамоати Қалъаи Сурх, ҷамоати деҳоти Қалъанак, деҳаи Шаҳри Нав то ба ҳол аз ҳисоби аҳолиам бисёр як ин иқдома гирифтан ба хотири муассисаҳои томактабӣ, ки мисол то мактаба гулака омода мекунад, мисол ба синфи як гусел карданаш томактабиро мардум бисёр таваҷҷӯҳ доранд, аз ҳисоби ҳам соҳибкоро, ҳам аз ҳисоби аҳолӣ сохта ба истифода дода шуданд. Ин роҳҳо ёш беҳисобанд. Ҳамин ки мисол васф менӣ дар ҳаққи ҳамин ҷаноб ҳичия, ҳичи. Ҳамин тари як қатраи дар баҳр мечика. Ин мардак як баҳра, як баҳр. Миха гам мезанем, мисол ҳамин чӣ менӣ, ҳамин тари дар як баҳр як қатра мечика. Мардак як баҳр, бовар кунӣ. Ҳақиқатан корҳои хуб кайса аст.